Ассалом алайкум, дӯстони азиз, ба канали мо Корвони Умр хуш омаден. Дар зери видео лайк монен, ба канали мо подписаться кунен, чиликотон намешкана дар номтон ҷонум. Ассалому алайкум, дӯстон, бародарон ва хоҳарони азиз. Умедворам, ҳамаи шумо хуб ҳастед, бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе, 20 ноябр, 100 доллар баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1191 сомонӣ. Дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дар зери навор лайк монед, ба канали мо тугмачаи подписаться ро зер кунед, зеро дастгирии шумо пешравии шабакаи мо ҳаст. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Ва курси имрӯзаи мо 1000 рубл баробар ба 123 сомонӣ ҳаст. Наворе, ки шумо дар рӯи экран мебинед, ин аз Бонки миллии Тоҷикистон гирифта шудааст. Чизе ки ҳаст, мо бар шумо ҳақиқатро гуфта истодаем, ягон сохта ва бофтае нест. Касое ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доред, 1000 тенгеи пули Қазоқистон баробар ба 23 сомонӣ ҳаст, қариб 23 сомонӣ. Фаромӯш намекунем, ҳар он чизе ки ҳаст, бо воситаи Гугл мо тафтиш карда ба шумо гуфта истодаем. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Туркия кор фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Хотиррасон мекунем, акаҷоно, апаҷоно, дар зери навор лайк намонда бошед, лайк монед, ба канали мо тугмачаи подписаться ро зер кунед. Ва 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. Раҳмати калон ба он касое, ки моро дастгирӣ карданд. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Худо ҳофиз, то наворҳои оянда. Мардоне, ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд, ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ, аз 10 то 15 вес. Фатзор, касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан, аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан, аз 20 то 45 дақиқа. Ҷавонҳое, ки мехоҳанд риш бароранд, ва шахсоне, ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. Ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост ва тамоми шаҳри Русия доставка дорем. Ва касоне, ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.